ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV дӯстон азиз. Ирӯз 26 октябри соли 2023. ирӯза навор фақат оиди хечибекоай фақат. Астраш, Daewoo Matiz, Daewoo Leganze, хоб Opel Zafira ва дигар мошино баъри шумо тамошо кунед. Дар ҳамин навор лайкотона монен чанд қари метонен. Подписаться када партоен. вақте ки мо навор кардем шумо хабардор мешем бачаҳо. хона дорен, замин дорен, квартира дорен, техника, компания, офис, аппарат, мошина дорен. барои реклама рақамо мондагем имо WhatsApp мараманд муроҷиат кунед. ҳаракат мекунем дар наворо реклама кунем, фурӯшем метем бачаҳо азиз. албатта ки дар се канали YouTube. дар комментар нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино лозимай, мо аз рӯи комментар навор мекунем ҳар рӯза. хулоса ки эълон аз ҳар мекунем шумо тамошо кунед, ба ҳазур дар ҷо бишинед. якм эълон ирӯза мешава Opel Vectra B дар шаҳри Кӯлоб бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 1994. рақамҳои Тоҷикистон WhatsApp дорам 918. WhatsApp мараманд муроҷиат кунед барои маълумоти муфассал ва харидани мошин. коробка механик, мотор 1.8 простой, бензини холӣ, хадавои нав кадагӣ. агар мошинихари аниқ бошен занг бизанен. ҳуҷҷат надорад, чашкаҳош пусидагӣ надорад, варид надорад, бо муомила ҳам дорад. хадавои нав, балону нав, чашкаҳош навай. хулоса просто камтарак мошин. вазъияти ами чӣ хел бигем аку малярни кор дорада. хулоса краскаша алиш кунен агар бо беҳтарин мешавад. касоне ки мехарад марамад занг занед аз номи канали Auto TV Далер офисиал автомобил. дуюм мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. қабул кардем Opel Astra F ки айни ҳол дар ноҳияи ҳамадонӣ бо нархи 34000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин мошина ростӣ бардор азиз, мо дуюм бора реклама кардесем дар ютубмон. хоҳиш кардан ки бояд срочно фурӯшем, Россия ракем. касоне ки мехара ҳолаташ хубай. сасани соз дар ноҳияи ҳамадонӣ, солаш 97. WhatsApp рақамҳои Россия, рақамҳои дастишон номерои Тоҷикистон. метавонед дар ҳар ҷо занг занен. аз номи канали мо иншоалло бо шумо да скидкачаи хушроҳак мекунам. хулоса касе ки намехара амин навор дар лайк монен, аммо акҳои бардораи дорен дар ҳамон WhatsApp историётона монен, равоншон кунед, шояд оно бихаранд дӯстон азиз. хулоса дастгири агар кунем беҳтарин мешава. Astra F состояниш созай гуфтам мода қайд кардан. рақамҳои WhatsApp Тоҷикистон мараманд муроҷиат кунед. хадавои мотор, коробка соза. мошини фурӯшӣ сем дӯстон азиз. Mercedes Benz V201 қабул кардем. ҳамин ҳолат состояниш хуб, тенҷай. мошин қариб ки кор надора, мегирен ҳай карда мегарден фақат. айни ҳол дар ҳисор қарор дора, бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. балонош 70-80%, документ дора, краскаш тоза ки хушроҳакай. мотор, коробка, хадавои соз. фикр мекунам мошин ҳамиқа мешавад. агар шумо хона, мошин, замин, квартира дошта бошед, агар барои фурӯшу реклама метавонед рақамҳои мо мондагием дар онҷа WhatsApp да муроҷиат кунед, занг назанед, фақат дар WhatsApp нависен. иншоалло ҳаракат мекунем кори шуморо осон кунем азиз. барои Mercedes мараманд муроҷиат кунед. мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F солаш 1996. дар бохтараи мошин айни ҳол нархаш 50000 сомонӣ меганша, боз муомила дорад. бензини газ сӯзишворӣ дар кузуфи седан, мокри асфалт, краскаш, мотор 1.6 механика. моторш созай, хадавош созай, кондитсионер дора, 4 та дарош электропакетай, чашкаҳош созай, тонировкаш яксола, кардагиай ҳуҷҷатош тамом шидай, балонош созай, краскашам мақсад вазъияташ тенҷи бадай. мошин просто бомба бачаҳо. инами состояние, касе ки мехара марамад муроҷиат кунед. баъд дар комментар нависем бардор аз ҳамин навораи мо шумо маъқул ҳаст нест, опелора зиёдтар монем ё ки кам монем, шумо нависен, мо аз рӯи комментарияи шумо фикри шумо кор мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон азиз, қабул кардем. шумо
дар комментария пешниҳод кардем, мо гапи шуморо дар замин назадем. Opel Astra H солаш 2007 дар Хуҷанд бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 34 дизел дар кузови универсални, мотори 1.9 литр, коробка передачи механика. нигоҳ кунед даруни машин чӣ хел тоза ка бачо. просто имкон нашид ки мо амира видео кунем шумо дар нишон медиҳем, аз сабабе ки мода аз ҳар як нуқтаи Торкистон мошин равон мекунанд. дар пеш бошем агар мо камера мекунем нишонтон медиҳем. мотор 1.9 литр, коробкаш механика. хоб автопилот ягон расход надорад. вагон, мошин вагонай як даст гаштагиай срочно бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта мешавад. харидорои қазиқ бошад агар рақамҳои охириш 85-86 да муроҷиат кунед, бо кам айна хидмош мегзарем. ман гуфтагиам афиру. мошини фурӯши навбатӣ Opel Vectra A солаш 1993 дар ёвон бо нархи 23000 сум фурӯхта мешавад. 28 бензини газ дар кузови седан, мотори 1.6 литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документ то моҳи январи 2024 ҳастай. бо савдо мешавад. савдо дар назди ами Vectra A. нигоҳ кунед даронаш чӣ хел тоза ка бачаҳо. агар ки барои камера, барои YouTube да партофтан агар тоза нака бошам, фикр мекунам мошинча тоза ки хушрой. чунки мо ҳам инора аз пеш дидагӣ нестем. мо да равон мекунем, мо қабул мекунем, шумо да реклама мекунем. шумо равон кунем, ам хеле мо мумкин аст шуморо реклама кардам буфурӯшем тема бачаҳо азиз. дар ами комментария силкаи каналҳои дигаи бачаҳо азиз. дар роҷа ҳаррӯза мо навор мекунем 10 мошин. ӯ ҷамъ дорем, агар касе ки мошинхо бошад тамошо кунед инҷа. мошин навбатӣ Zafira хостем шумо мондем дӯстон. солаш 2001 айни ҳол дар Хуҷанди Бостонӣ бо нархи 49500 сомонӣ фурӯхта мешавад. бари шумо навор мекунем бардор азиз. комментария мехонем ҳаррӯза, мақсад ки касе чизе навист, мо аз рӯи комментария мошинро зиёдтар пешниҳод мекунем. 28 бензини холӣ, мотор 1.8 литр, коробка передачи механика. состояние мошини элегант, ахир қайд кардам. кузов тоза, задагӣ пусидагӣ надорад. хоб мотор бензин газ, мақсад хоб мотораш 1.8 бензини холӣ қад кор мекунад. балонош нав, ҳуҷҷатош ҳастай. харидори аниқ занг занем, бисёр арзон намешавад, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 49500 сомонӣ. ҳамин маълумот бардоро рости қабул кардем, бари шумо хондем. мошинчаи хушрӯи дигари да мегзарем аку. Opel Vectra B солаш 1999. айни ҳол дар Хуҷанд бо нархи 38000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 34 бензини газ дар кузови универсални. авио мотор 1.8 литр. мошина моторша нав кардагиан, пробегаш 111 километр. коробка передачи автоматикай. ҳолати мошин беҳад хубай, солаш 99. тозаки чоткай мошинча. 38000 сум дар Хуҷандай мошинча. касе ки мехара боз ҳамин рақамҳои охираш 1999 занг занен, соли мошинам 99. бо муомила кунед, агар ки мошинхарид қазиқ бошен. лайкҳоро намонда бошем бардор аз ҳамун касоне ки моро тамошо кардем, хуш ба ҳолтон. ҳамун тарафи даст чап да лайк амуро монен, далчи тамошо кунед. мошини фурӯши навбатӣ дӯстон азиз. Devon Matiz солаш 1998 дар Исфара бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови хетчбек, мотораш 08. фикр мекунам заправкаша фаромӯш мекунам бачаҳо азиз. коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. камрасходи бадай хулосада 25000 сомонӣ, боз кам муомила ҳам дорад. хай боз занг мезанен дӯстон, касоне ки мехаранд, оиди нарх навош гапзанон кунен. иншоалло бо забона туғрӣ гирифтагар ягон сум арзон кунагар рафта мехаренша. айвид маълумае ки краскаш то заки хушракай. хулоса хай Матизора медонем ки камрасходай бардор азиз. балонош 80-90%, документ дора, мотор, коробка ходовой вазиятш безеб нестай. краскашам то заки хушрака хулоса.
мошини фурӯшии ахиронам бигем хато намекунед. Toyota нигоҳ кунед чӣ қадр саста нишад. дарунаш тоза хушрак. соли 1998 дар бохтари Қурғонтепа 37000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини газ қатъӣ кор мекунад. ҳолаташ хуб. дар кузови седан, мотораш D, коробкаш автоматика. мошин дар сурат маълум аст. мотор коробка ходовой, мотор коробка 100%, ходовой 80%. бу савдо мешавад. барои ҳамон харидории конкретни агар бошад, агар мега мақсад бо чахчақа мекунем. азиз ҳамин лайкотонро монем. бардор азиз, иҷа навор ба охир мераса. касоне ки хона ва замини квартиро доред метавонед равон кунед. мо дар навораи баъда иншоалло рекламаш мекунем. дар ссилка комментария хоб каналҳои навай подписатсия кунед. иҷа рекламаи дигар касоне ки канал харай навора тамошо кунад. касоне ки канал мепошад. бардор азиз, каналҳои фурӯшӣ дорем. марҳамат WhatsApp дар муроҷиат кунед. аз 0 то 100,000 подписчик ҳастанд. каналҳое ки сум кор мекунад, пинкод дорад, сабшес ва эфир ва дигарро ҳастанд. бо каналҳое ки бисёр нав кушодагим. хулоса кадом канали маъқула нависен. агар шумо канал дошта бошед барои фурӯш метавонед мо дар муроҷиат кунед. мо мефурӯшем, шуморо кӯмак мекунем.